ассалому алайкум биандагони гиромӣ, бо умеди хушиҳои рӯзгори шумо ба нашри навбатии барномаи футболи осиё шурӯъ мекунем. барномаи имрӯзаамонро ба бозиҳои ниҳоии ҷоми осиё байни футболбозони то 20 сола мебахшем. дар ҷумҳурии мардумии чин дар шаҳри шенҷен дар 4 гурӯҳ беҳтарин дастаҳои осиё барои унвони қаҳрамонӣ ва рохат гирифтан ба бозиҳои ниҳоии ҷоми ҷаҳон муборизаро шурӯъ карданд ва даври охирини бозиҳо дар гурӯҳҳо имрӯз шурӯъ мегарданд. дар гурӯҳи А новбаста ба натиҷаҳои даври охир ду даста австралия ва чин ба бозиҳои чорякниҳоӣ рохат пайдо карданд. пеш аз ҳама ба дастаи мунтахаби австралия муяссар гардид ки қирғизистонро бо натиҷаи 5-1 шикаст дода ба бозии дуввуми худ бо дастаи мунтахаби қатар ворди варзишгоҳ шавад. бо ҳам мебинем дастаи мунтахаби австралия аз зинаи дуюм аз гурӯҳи Д баъд аз арабистони саудӣ ба ин бозиҳо рохат гирифт, аммо дастаи мунтахаби қатар бошад аз зинаи гурӯҳи Д аз ҷои аввал ягона дастае буд ки ба инҷо омад ва инҷо ҳам қатариҳо дар оғози бозие ки инҷо доштанд ба комёбӣ мушарраф шуданд. ҳоло гузариши хеле зебо аз ҷониби футболбозони дастаи қатар Таҳсин Ҷамшед ва партоби ӯро дар як муддат дар дақиқаи 19 Муҳаммад Қуде ба самар расонид ва ҳисоб боз гардид. қатариҳо бисёр ҳам хуб инҷо худро нишон доданд, аммо баъди 5 дақиқа ҳисоб баробар шуд. як гузариши дигари инҷо Александр Бадалатов ва ӯ ҳисобро баробар намуд. футболбозони дастаи мунтахаби қатар дар бозии аввалашон тавре ба шумо гуфтам аз чин бо ҳисоби 2-1 шикаст хӯрданд ва онҷо аввал чиниҳо ҳисобро боз карданд, аммо инҷо ҳисобро тавре дидем баробар шуд, ҳисобро кушоданд, аммо ҳисоб баробар шуд ва боз як ҳуҷуми дигари хеле зебо аз ҷониби футболбозони дастаи Австралия. онҳо имрӯз моҳирона бозӣ мекарданд, зарбояшон ҳам хеле дақиқ ва хеле олӣ буд. баъди инҷо аз канори майдон додани зарба ҳисоб 2-1 шуд ва инҷо ҳоло Дин Босняк ҳисобро 2-1 намуд ва боз як ҳуҷуми дигари футболбозони дастаи Австралия дақиқаи 69 аст Даниел Бени голи сеюмро ҳам ба ҳадаф расонид. гузаришҳо олӣ буданд, бисёр хуб буданд. бозигарони дастаи Австралия тавре аллакай дар ин баробар ба шумо гуфтам ба дарвозаи дастаи мунтахаби Қирғизистон 5 гол заданд. Йованович 2 тӯбро ба самар расонд. Бени инҷо ҳоло голи дуюмашро зад, онҷо дар дақиқаи 15 ҳисобро 2-0 карда буд ва Торе ҳам тӯбро ба самар расониданд. ҳамин тариқ дастаи мунтахаби Австралия инҷо пирӯзӣ ба даст овард ва дар ҷадвали мусобиқот дар ҷои аввал аст. дар ин гурӯҳ мунтахаби ҷавони чин ҳам бартарии худро аввал бар дастаи қатар нишон дода бо ҳисоби 2-1 пирӯзӣ ба даст овард ва дар бозии дуввумаш бо мунтахаби то 20-солаҳои Қирғизистон қувоз муд. ин вохӯрӣ дар варзишгоҳи Боан стадиум бо ҳузури беш аз 7000 тамошобин сурат гирифт. дастаи мунтахаби Қирғизистон аз гурӯҳи Ай бо ҷопон ба ин бозиҳо омад. бозиҳо дар Қирғизистон баргузор шуда буданд ва инҷо ки дар бозии аввал 5-1 мағлуб шуд, боз дар бозӣ бо дастаи мунтахаби чин ҳам дар дақиқаи 13 тӯбро аз дарвозааш гирифт. Лю Ченгюй ҳисобро боз кард. инҷо агар ҳам ту назар кунем дарвозабони дастаи мунтахаби Қирғизистон он қадар шоиста бозӣ накард, ҳарчанд имкониятҳои зиёд футболбозони дастаи мунтахаби Қирғизистон доштанд ки инҷо ба комёбӣ муваффақ шаванд. дақиқаи 25 Умар Мадаминов ва ҳисоб боз мегардад 1-1 ва футболбозони дастаи Қирғизистон акнун метавонистанд ки баъди ин голи задаашон боз бартариро ба даст гиранд, аммо Ванг Юдонг дар дақиқаи 45 аз зарбаи пеналти ҳисобро афзуд ва баъдан гол болои гол вориди тӯри дарвозаи мунтахаби Қирғизистон мегардид. ҳоло боз як гузариши дигари футболбозони дастаи чин аст, боз як партоби олӣ ва инҷо бубинед ки чӣ гуна Мао Велҷи ҳисобро тағйир медиҳад. партоби ниҳоят олӣ, зарба бо сар аст ва дар натиҷа тавре мебинем инҷо голи сеюм ҳам вориди дарвоза гардид. хуб Ясманалиев ё худ Исманалиев дарвозабони дастаи мунтахаби Қирғизистон инҷо хуб кор накард, аммо дар дақиқаи 64 Маданов бисёр ҳам хуб зарбае зад ва ҳисобро тағйир дод 3-2 ва баъди ин ҳисоб чиниҳо медонанд ки Австралия лакай 6 имтиёз дорад ва инҷо мизбони бозиҳо ҳастанд, чун дар варзишгоҳҳои Шенҷен ин бозиҳо баргузор мешуданд. боз ба ҳуҷум гузаштанд ва дақиқаи 80 аст ва Жу Пенгю
чорумин голро ба самар мерасонад ва дастаи қирғизистонро як лаҳза ҳам бошад берун аз ин мусобиқаҳо мекунад. ҳарчанд даври дуюм аст, аммо бохти қирғизиҳо барои онҳо роҳро барои бозиҳои 4-1 ниҳоӣ мебаст ва дар дақиқаи 90 жу пенгуй голи дуюмашро ба самар расонид ва бозӣ бо натиҷаи 5-2 ба поён расид. дастаи мунтахаби чин нишон дод ки ба ин бозиҳо ҳамчун мизбон ҳам омодагӣ пухта дидааст ва ҳамчунин бозиаш ҳам диданию ҳам зебою муҷалло ҳам ҳаст. дар натиҷа чин ва австралия аллакай гуфтам ба бозиҳои минбаъда рохат гирифтанд. дар бозии даври сеюм пешсафон австралия бо чин бо ҳам қуввоз буданд. новобаста ба натиҷаи ин бозӣ тавре гуфтем мунтахабҳои австралия ва чин озми бозиҳои плей-офф шуданд. ҳоло ба ҷадвали мусобиқа таваҷҷӯҳ кунед. дар гурӯҳи б дастаҳои мунтахаби тақрибан баробар бо ҳам омаданд. мунтахаби ироқ дар бозии аввалаш бо дастаи мунтахаби Кореяи Халқии Демократӣ ки аз гурӯҳи Тоҷикистон ба ин бозиҳо омад, бо натиҷаи 1-1 вохӯриро мусовӣ анҷом дода, дар бозии дуввумаш ғайричашм дошт дастаи мунтахаби Арабистони Саудиро ба мағлубият дучор кард. лаҳзаҳои ин бозӣ ҳам дар дасти мост ва бо ҳам мебинем. баъди мусовӣ бо Кореяи Шимолӣ ироқиҳо мехостанд ки дар ин бозӣ худро нишон диҳанд ва тавонистанд. ҳоло ҳуҷуми футболбозони ин даста аст ки бо пироҳанҳои сафед ҳастанд ва маҳз вақте ки ҳуҷумҳои онҳо барқвор буд, як зарбаи ҷаримавӣ таъин шуд ва онро Амурӣ Файсал бо як бозии зебо, як иҷроиши зарбаи хубе ҳисобро боз кард. 1-0 дақиқаи 25 буд. футболбозони ин даста метавонистанд боз ҳисобро дигаркуна кунанд. ҳоло бубинед инҷо гузариши рӯбарӯ аст. ин Талол Ҳоҷӣ аст, ҳамлагари ин даста аммо иштибоҳ кард. хуб, дар натиҷа футболбозони дастаи Арабистони Саудӣ инҷо ба пеш мерафтанд то он замоне ки футболбозони ин даста натавонистанд тӯбро ба самар расонанд. Солиҳ Барнавӣ аз майдон ронда шуд аз дастаи мунтахаби Арабистони Саудӣ. ин дақиқаи ҳамагӣ 35 бозӣ буд ва дар натиҷа футболбозони дастаи Ироқ фишорро зиёд карданд. Мустафо Қобил ҳоло инҷо метавонист гол бизанад, вале ба як нафар кам будан нигоҳ накарда. футболбозони дастаи мунтахаби Арабистони Саудӣ ҳам қариб буд ки тӯбро ворид тӯри дарвозаи холӣ кунанд ва инҷо муҳофизатгар бисёр олӣ бозӣ кард. Аббос Муҳаммад ва тӯбро аз дарвоза берун кард. ҳисоби 1-0 то он замоне идома дошт ки дар дақиқаи 59 аз дастаи мунтахаби Ироқ ҳам як бозингар аз майдон ронда шуд ва дар мавриде ки ҳоло инҷо мо мебинем Талол Ҳоҷӣ, ин ҳамлагари дастаи мунтахаби Арабистони Саудӣ қариб гол зада буд, вале чӣ мегӯед ки дарвозабон инҷо Висам Алӣ бисёр олӣ бозӣ кард. ҳуҷумҳои дастаи мунтахаби Саудӣ бисёр ҳам ҷиддӣ буд, вале дарвозабон инҷо бозингари беҳтарини ҳамин вохӯрӣ буд ки ин ҳолатҳоро бартараф кард. бубинед, ин ҳам ҳолати олӣ буд. дар натиҷа дастаи мунтахаби Арабистони Саудӣ натавонист ки ин ҳисобро инҷо баробар кунад ва ҳоло дар ҷадвали мусобиқот Ироқ ва Арабистони Саудӣ пешсаф ҳастанд, аммо дар ин гурӯҳ нақши асосиро бозиҳои даври сеюм мебозанд ки мо ба шумо дар ин бора хоҳем гуфт. ин вохӯрӣ бошад бо пирӯзии ироқиҳо ҷамъбаст шуд. дар бозии дуввуми даври дуввум Кореяи Халқии Демократӣ аз дастаи мунтахаби Урдун бо нишондоди 2-1 мубталои шикаст шуд ва кори худро барои баромадан ба бозиҳои ҳазфӣ душвор кард. дар сурати ғалабаи Ироқ бар Урдун ва Корея бар Арабистони Саудӣ, ин даста имкон дорад ки ба бозиҳои оянда рохат гирад. шояд мухлисони Тоҷикистон барои дастаи Кореяи Шимолӣ ё худ Кореяи Халқи Демократӣ мухлисӣ карданд. аз чӣ бошад ки ин даста аз Тоҷикистон ба бозиҳои дигар рафт, вале урдуниҳо дар дақиқаи 6 ҳисобро кушоданд. Иброҳим Сабра зарбаи ниҳоят олӣ зад, аз хатои муҳофизатгарон истифода бурд ва дастаи мунтахаби Урдун ба сафи пеш баромад. урдуниҳо пайваста дар ҳарчанд хати ҳуҷум буданд, вале имкониятҳои футболбозони дастаи мунтахаби Кореяи Шимолӣ ҳам инҷо бисёр буд, аммо наметавонистанд ки дақиқтар ба сӯи дарвоза зарба зананд. дар ҳамин бозӣ ҳоло футболбозони дастаи
کره شمالی باز یک بار دیگر از فرصت نهایت عالی اینجا استفاده بردن نمیتوانستند. حالا ببینید این ضربه که اینجا زده می شود از جانب چای کوک در دوشنبه یک گل هم زده بود و حالا فوتبالبازان دسته منتخب اردن بعد به خود آمدن بعد ضربه های نهایت زیادی فوتبالبازان کره خلقی دموکراتی و آنها هم بخت خود را سنجیدند. ولی طوری میبینیم این در حال به آنها مشرف شد که در نیمه دوم باز حساب را افزایند. این ضربه های دور برای دروازه‌بان دسته کره هانگ کیلریانگ آنقدر دشوار نبودند. حالا باز یک هجوم فوتبالبازان دسته کره شمالی رو میبینیم، اما اینجا محدودیت برای فوتبالبازان دسته کره هم نیست، چون که دور سیوم دور تقدیرساز است. ما با شما در این باره گفتیم و کره شمالی میتواند عربستان سعودی رو شکست دهد و روی خود رو به وجوه دیگر هموار کند. اما در دقیقه 72 ابراهیم صبره گل دومی خود را به ثمر رسانید و برتری دسته منتخب اردن را بیشتر کرد. یک هجوم دیگری فوتبالبازان این دسته میتوانست با گل انجام یابد، ولی طوری میبینیم در این برابر ابراهیم صبره که گل سوم را هم میتوانست زند نتوانست. ولی کره‌گی ها در دقیقه 83 توسط ری جانگ دوک حساب را از ضربه پنالتی تغییر دادند. در نتیجه بازی با حساب 2-1 با پیروزی دسته منتخب اردن جنبست شد و حالا در این گروه دسته منتخب اردن هم 3 امتیاز دارد، اما در زینه سوم قرار گرفته است. این از آن لحظه هایی که باز هم زیبا بودند و وارد توری دروازه نشدند. اگر نه اردنی ها میتوانستند از حساب این گل زده اشون به جای دومی جدول مسابقات برآیند، اما این طرح نشد. در گروه اس هم غالیبان معین گردیدند. در این گروه دو دسته آسیای مرکزی ایران و ازبکستان نسبت به حریفانشان بهتر بازی کردند. ایران در بازی دومش بر یمن با نتیجه بزرگ 6-0 پیروزی به دست آورده 6 امتیاز گرفت و در صدر جدول موقع دارد. دسته منتخب یمن را با دشواری دسته منتخب ازبکستان با حساب 1-0 مغلوب کرد، اما در بازی که در مقابل دسته ایران و یمن بود اینجا یک گل زیبا از جانب ابوالفضل زمانی در دقیقه 26 روی دروازه رو پیدا کرد. این ضربه عالیه بود که البته دروازه‌بان به این توپ نمیرسید. دسته منتخب ایران همیشه در جام‌های آسیا حتی در کف هم برتری خود رو نسبت به دیگر دسته‌ها نشان می‌دهد و اینجا می‌توانستند این حالتی که حالا ما و شما اینجا می‌بینیم با گل جنبست کنند، اما این طرف نشد. ولی باز یک هجوم دیگرشون در دقیقه 34 با همین ضربه سری که حالا دوبلی ابوالفضل زمانی رو می‌بینیم برتری دسته منتخب ایران رو البته در قسم اول چقدر زیاد کرد. 2-0 هر اگر گوییم که 8 دقیقه فوتبالبازان این دسته گل میزنن اشتباه نمیکنیم. و باز یک گزارش دیگر اسماعیل خالیدزاده در دقیقه 42 حساب رو 3-0 کرد. اینجا اصلا خطایی از جانب محافظتگری دسته منتخب یمن سر زد و بعدا در همین برابر دروازه‌بان هم اسامه مکریف پیش روی این توپ رو گرفته توانست. خب ببینید محافظتگرانش خیلی با خطاهای دقیق رو میدهند. دقیقه دومی وقت اضافه شده به قسم اول است. محمد مقبل گلی خودی رو با دروازه‌اش میزند. یعنی این ضربه‌ای که حالا اینجا ما و شما طوری می‌بینیم این همون قندیپور بود که این توپ رو با ثمر میرسونید، اما با او نوشته نشد. ولی این بازیگر باز یک بار دیگر توانست که گل نوبتی رو رضا قندیپور با ثمر رسوند و گلی که در دقیقه در قسم اول زده شد با او هم منصوب دونسته ممکن بود، اما این حالت این طور نشد و رضا گل اولینش رو در این بازی زد و باز یک هجوم دیگر و باز یک حالتی با گل جنبست کنی است. و ببینید اینجا حالا ابوالفضل
золехаёл тӯбро ба самар мерасонад. Аслан агар ҳамин тавр назар кунем, инҷо футболбози дастаи мунтахаби Эрон Андарс ки нав ба майдон омада буд метавонист муаллифи ин гол бошад, аммо дар охирин лаҳзаҳо тавонист маҳз ҳамун бозигаре ки инҷо ба шумо гуфтам Абулфазл ба ин тӯб расонад. ҷавонони Ӯзбекистон ҳам аз мунтахаби Эрон қафо намуда сараввал дастаи мунтахаби Яманро бо ҳисоби 1-0 мағлуб карда дар бозии дуввумашон бар Индонезия зафар ёфтанд ва бо 6 имтиёз аллакай дар бозиҳои чорякниҳоӣ ҳастанд. Бозии байни ҳамдигари Эрон ва Ӯзбекистон тақдири ҷойи аввалро дар ин гурӯҳ ҳал хоҳад кард. футболбозони дастаи Индонезия пеш аз вухӯрӣ бо Ӯзбекистон аз Эрон бо ҳисоби 3-0 мағлуб шуданд ва ин ҷо ба ин бозӣ омаданд ки комёбӣ ба даст оранд. Аммо мо бо футболбозони дастаҳои Осиёи марказӣ ифтихор мекунем, аз ҷумла Эрону Ӯзбекистон, ки ҳоло ӯзбекистониҳо убед бо як ҳунари зебояшон мавқеияти хеле хубе дар бозиҳои ҷоми Осиё доранд ва зарбаҳое ки аз ин даста мо мебинем бисёр дақиқу ва нишонрас ҳам ҳастанд. ҳоло ин ҳуҷуми дурударозе ки футболбозони дастаи мунтахаби Ӯзбекистон инҷо барпо карданд бо гол ҷамъбаст мешавад ва бояд Муҳаммадалӣ Уринбоев чӣ гуна голи зебое мезанад ки инҷо албатта сазовори таъриф ҳам ҳаст аз болои сари ҳам дарвозабон ва ҳам муҳофизатгарон. вале дере нагузашта як ҳуҷуми футболбозони дастаи мунтахаби Индонезия бисёр ҳам зебо буд ва муҳофизатгарон имкон доданд ки инҷо Дженс Равен ҳисобро баробар кунад. гузариши хеле хуб аз зери пои муҳофизатгар хеле моҳирона инҷо Ҷуматов буд ки натавонист ин тӯбро баргардонад ва дар натиҷа ҳисоб баробар шуд 1-1 дар дақиқаи 40 ин вухӯрӣ ва қисми дуюми вухӯрӣ дар арафаи наздикшавӣ буд. футболбозони дастаи мунтахаби Ӯзбекистон ки Яманро 1-0 мағлуб карда буданду 3 имтиёз доштанд, боз бозии худро бо дили пур дар нимаи дуюм ҳам шурӯъ карданд ва инҷо олӣ бозӣ мекунад Абдулғафур Ҳайдаров ва ҳамин голе ки ӯ зад, ин голаш ҳам бисёр зебо буд. бибинед чӣ қадар муҳофизатгарон, чӣ қадар имконияти баргардонаи ин тӯб барои дарвозабон ғифарӣ аз дастаи Индонезия буд, вале тӯб вори тӯри дарвоза гардид ва баъдан Саид Нуруллоев тавонист голи сеюми дастаи мунтахаби Ӯзбекистонро ҳам ба самар расонад. бо ҳисоби 3-1 дастаи мунтахаби Ӯзбекистон дар ин вухӯрӣ пирӯзӣ ба даст овард ва дастаҳои мунтахаби Ӯзбекистон ва ҳамчунин Эрон бозиҳои худро дар чорякфинали ин рақобатҳо идома медиҳанд ва умед ҳаст ки аз Осиёи марказӣ боз Ӯзбекистон ки худ чемпиони феълии ҷоми Осиё дар ҳамин синни сол ҳаст, метавонад ки бартарии худро боз ҳам дар ин ҷо нишон диҳад. дар гурӯҳи Д дастаи мунтахаби Ҷопон дар даври дуввум ба муқобилати пуршиддати мунтахаби Сурия рӯбарӯ шуд. танҳо дақиқаи 85 ҷопониҳоро аз бохт наҷот дод ва ҳисоб 2-2 мусовӣ гардид. муфассал аз рӯи ин вухӯрӣ наворҳо пешкаши шумо мегарданд. дастаи мунтахаби Сурия бо ин бозии зебояш дар вухӯрӣ бо Кореяи Ҷанубӣ ҳам бозии хуб нишон дод, аммо 2-1 мағлуб шуд. дар бозӣ бо дастаи мунтахаби Ҷопон бошад, дар дақиқаи дуввум Муҳаммад Алмустафо ҳисобро боз кард ва суриягиҳо дар ҳақиқат бозии ниҳоят ҷолиб нишон доданд. ҳамдигарфаҳмии футболбозонаш ба дараҷаи олӣ буд. онҳо ҳатто имконият доштанд ки дар ин вохӯрӣ пирӯзӣ ба даст оранд. ҳоло бубинед ҳуҷуми футболбозони дастаи мунтахаби Ҷопонро, инҷо ҷопониҳо ҳам бисёр аз ин ҳолат бо ҳамин ҳуҷуми ниҳоят дурударозе ки дар назди дарвозаи дастаи мунтахаби Сурия анҷом ёфт, ҳисобро баробар карданд. Юто Озеки ин аст ки дар охирин маврид тавонист бо пои чап аз ҳамин ҷо зарба занад ва ҳисобро баробар кунад. бозӣ то дақиқаи 33 ҳамин гуна буд, вале футболбозони дастаи мунтахаби Сурия бисёр ҳолатҳое ки ҷопониҳо баргузор карданд барҳам зад, вале инҷо як ҳуҷум не зарбае ки инҷо зада шуд аз ҷониби
аланд абдӣ ба тири дарвоза бархӯрд, баргашт ба бозигаре ки инҷо омода буд аҳмад суфӣ ин тӯбро бигирад ва тури дарвозаи дастаи мунтахаби ҷопонро ба ларза орад. 2-1 ва то дақиқаи 85 футболбозои дастаи мунтахаби Сурия тавонистанд ки фишори дастаи мунтахаби ҷопонро ки сармураббиашон 5 нафар бозигароро иваз кард дигар кунанд. дарвозабони дастаи мунтахаби Сурия ҳам хеле олӣ бозӣ кард. Максим Сарроф аз дастаи Андиҷони O'zbekiston ва бисёр ҳолатҳои ба гол наздикро бартараф кард ва дарвозаи дастаи мунтахаби Суриyaро дар амн нигоҳ дошт. ҳоло бубинед як бори дигар Максим Сарроф гузариши футболбозои дастаи мунтахаби ҷопон ва ин дақиқаи 85 аст. иштибоҳ мекунад муҳофизатгар ва аз байни муҳофизатгарон тавонист ки инҷо Ренто Такаока ин голи дуюмаш аст дар бозиҳои инҷо аз курсии эҳтиётӣ ба майдон омад ва ба гол задан имконият ёфт. яъне мураббии ин даста тавонист бозигарони беҳтарро ба майдон орад. ӯ мубориза идома дорад. Сурия имкон дорад ки ба даври дигар гузарад. дар ин гурӯҳ дастаи мунтахаби Кореяи Ҷанубӣ дар бозии даври дуввум бо мунтахаби Таиланд қувоз буда бо нишондоди 4-1 ғалаба ба даст овард ва ба даври бозиҳои ҳасфӣ рохат гирифт. Кореяи Ҷанубӣ аз ин гурӯҳ алҳол ягона дастаест ки чунин ҳуқуқро пайдо кардааст. дар ин гурӯҳ натиҷаи бозиҳои даври охир бо ширкати дастаҳои мунтахаби Ҷопон ва Кореяи Ҷанубӣ ва Сурия бо Таиланд метавонанд таъсиргузор бошанд. ғалабаи Кореяи Ҷанубӣ бар Ҷопон ва пирӯзии Сурия бо натиҷаи бузург Сурияро ва бозиҳои оянда мебарад. агар не ду дастаи Шарқи Осиё ба дидори даври 4-1 ниҳоӣ мераванд. ҷадвали гурӯҳ чунин аст. ба ҳамин тартиб ин ҳафта бозиҳо дар гурӯҳҳо ба поён мерасанд ва дастаҳои муваффақ ки тақрибан 70% муайян ҳастанд барои ҷоми Осиё 2025 байни футболбозони топ 20 сола дар ҷумҳурии мардуми Чин боқӣ мемонанд ва муборизаро идома хоҳанд дод. дар бораи идомаи ин мусобиқа дар барномаи ҳафтаи оянда ба шумо хоҳем гуфт. дар ҳамин ҷо барномаи имрӯзаро ба анҷом мерасонем. боқӣ сеҳатманду пирӯз бошед. хайр то боздид.